салом зебо. салом Омина. ту ба мактаб намеравӣ чӣ? Наметавонам. барои чӣ? падарам мегӯяд ки духтарро чию хонданаш чӣ. кору бори хона бисёр. хубаш ба модарат ёриде. худат хоҳиши хондан дорӣ? мехоҳам вале Омина! биё, дер шуд охир. ҳозир. ман бояд равам дугона. аҷаб духтарони хушбахте. ояндаи ман чӣ мешуда бошад? салом Омина. салом зебо, чӣ ҳол дорӣ? шукр, хубам. аз дарс омадед? ҳа, дарсҳоят чӣ хел? нағз. имрӯз муаллима туро пурсид. маро пурсид? баъд чӣ гуфтӣ? гуфтам ки падарат хоҳиши хондани туро надорад. Омина, медонӣ чӣ? ман мактаб ва муаллимаҳоямро бисёр ёд кардам. хондан мехоҳам. мехоҳам маълумоти олӣ гираму дар оянда соҳиби касб шавам. вале падарам ҳамаи орзуҳоямро барбод дод. ором шав дугонаҷон. сад афсӯс ки на ҳама падарҳо мисли падари ту фикри фарзандонашонро мекунанд. ӯро барвақт ба шавҳар медиҳанд ва ояндаи духтарашонро ҳатто як бор ҳам фикр намекунанд. мактабро ёд кардия? ҳа, учаҷон. барои чӣ падарам намехоҳанд ки ман хонданро давом диҳам? бачам, падарат марди деҳқон, фақат дар фикри замин аст. пешравии зиндагиро дар кори замин мебинад, на дар хондан. лекин ман мехоҳам ки хонам. орзу дорам ки дар оянда муаллима шавам. фикр мекардам ки баъди мактабро тамом кардан ба донишгоҳи омӯзгорӣ дохил мешавам. вале афсӯс. шабат хуш, модарҷон. чӣ? модарҷон, шумо чӣ кор мекунед? бачам, рав субҳонаатро хӯро ба мактаб рав. охир падарам иҷозат намедиҳанд ку. ман имшаб бо падарат суҳбат кардам. баростӣ? иҷозат доданд? ҳа, аз имрӯз метавонӣ ба мактаб равӣ. чӣ хел хуб. Омина, ҳо Омина. ҳа зебо, тинҷ аст? падарам иҷозат доданд ки дарс равам. чӣ хел нағз? акнун ҳар рӯз якҷоя ба дарс меравем, ҳа? бале, рафтем, боз дер накунем. салом падарҷон. салом. аз куҷо омадӣ? аз дарс. аз дарс? ки иҷозат дод? модарам гуфтанд ки шумо иҷозат додед. рав либосатро иваз куну аз пайи кори хона шав. падарҷон, охир рав гуфтам аз пеши назарам. дадаш, ба шумо чӣ шуд, ҳа? сарам дард мекунад. фишорам баланд шудааст. чӣ? биёед гулноз духтарякаи ҳасанро биёрам. ӯ духтури хуб аст. ака, фишоратон баланд аст. ҳоло ба шумо як-ду дору медиҳам. ҳатман онҳоро истеъмол намоед. ман пагоҳ ки аз кор баргаштам, боз аз ҳолатон хабар мегирам. дадаш, диден? гулноз ҳам мисли духтари худамон духтари деҳот аст. мактабу донишгоҳро хонда,
صاحب معلومات عالی شده است. دستش به همه می رسد. او را همگان عزت و احترام می کنند. این همه از روی علم و دانش است. اگر زن با سواد باشد هیچگاه در زندگی خار نمی شود. برای همین من دخترمان خواند و مثل گلناز صاحب معلومات شود. میدونم به اجازت شما من او را به مکتب روان کردم، ولی شما مرا فهمید. من این کار را به خاطر فرزندمون کردم. گپ درست آچش. ناز کرده که زیبا را به مکتب روان کردی. بگذار خواند و صاحب معلومات شود.